ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар деҳаи ниёгони шаҳри Ҳисор қарор дорем, наздики Шарора. Аз ин тараф Шарора мешавад ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи худи шаҳри Ҳисор. дар ин ҷо заправкаи Фузил. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар пушти ҳамин заправка ҷойгир аст. маъна ҳамин ҳавлӣ мебошад дӯстони азиз. аз раҳи калон то хонаи 20 метр ва аз раҳи калон дуюм хона мебошад. марҳамат, раҳи калон дӯстони азиз, дар ин ҷо заправка ва худи ҳавлии фурӯшӣ ба чӣ хелик мебинед, боз мағозаи фурӯшӣ ҳам дорад дӯстони азиз. яъне ҳамин мағоза дар даруни ҳавлӣ дохил аст. баробари харидкунии ҳавлӣ соҳиби мағоза ҳам мешавед дӯстони азиз, яъне соҳиби манбаи даромади иловагӣ. чӣ хелик мебинед мағозаи калон аст дӯстони азиз ва хубии ин мағоза дар он мебошад ки дар наздаш конкуренсия нест. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон иборат аз 4.5 сотиқ замин, бинои 2 ошхонага ва 8 дар хона мебошад дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо дари мағоза, дар якум ошхона 3 ҳуҷраи дигар ва дар дуюм ошхона 4 ҳуҷраи дигар ва ҳамом. мағозаро ҳамчун якум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳисоб мекунем дӯстони гиромӣ, чунки ҳавлиро метавонед харидорӣ карда мағозаро ҳамин гуна монед ё ин ки ба ҳуҷраи истиқоматӣ табдил тиҳед. ин аллакай дуюм ҳуҷра мебошад дӯстони азиз, хол аст, метавонед маҳкам кунед ё ин ки ҳамин гуна кушод монед ша. дар ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ аз рӯи ҳисоб монд ва чорум ҳуҷра. якум ошхонаи хонаҳош бетаъмир мебошанд. ин чорум ҳуҷра боз дар аз берун ҳам дорад, бетаъмир мебошанд дӯстони азиз, аммо дуюм ошхонаи хонаҳошон таъмир доранд. дар ин ҷо аловхона ва бочкаи сетонага барои об. ва чӣ хелик мебинед, боз водопроводам ҳаст дӯстони азиз. об аз заводи кола меояд. барои ҳамин бо об мушкилӣ нест. дар ҳавлӣ махсус ҷокардагиам барои тапчан мебароем ба дуюм ошхона. хотиррасон мекунем дӯстони гиромӣ ки ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамашон қоидавӣ 100% мебошанд. ва дар ин ҷо панҷуму шашум ҳуҷра, ҳафтум ҳамом ва ҳаштум ҳуҷра. ин ҳуҷра падъабой тайёр мебошад, аммо дигар ҳуҷраҳои дуюм ошхона таъмири пурра доранд. дар ин ҷо ҳамом, ин ҳуҷраи хоб мебошад дӯстони гиромӣ ва дар дарунаш дари охир он ҳуҷраи истиқоматӣ, боз якта дигар ҳуҷраи хоб мебошад. ҳавлӣ иборат аз 4.5 сотиқ замин, бинои 2 ошхонага, 8 дар хона мебошад дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ бошад 480 000 сомонӣ. ин нарх дӯстони азиз бе мағоза мебошад. агар хоҳед бо ҳамроҳи мағоза ҳавлиро харидорӣ кунед, ба соҳиби хона занг занед, маслиҳат кунед дӯстони азиз. нарх бе мағоза 480 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 9753 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона дар назди раҳи калон ҷойгир аст, пушти заправкаи Фузил. ҳамагӣ 20 метр аз раҳи калон то хоная. дуюм хона аз роҳ мебошад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.